Ассалому алейкум, духтаракои хушрӯ. Бозам ҷои акаи Раббонӣ омадем, дӯстони азиз. Школьни вариант буруко барои бачаҳо аз кӯдакои 5-6 сола то кӯдакои синфи 5-6. Медонед чи даҳама ҷои 120 сомонаи дар мағозаи акаи Раббонӣ бошад. 80 сомон гуфтена? Шок ценаи бовар мекунед. 3-4 намудаи драп шастай ба материалош аваяшона гап занем. Драп ҳастай. Хоб. Ҳамаш начозураки ғавса кан тёмнасини сиёҳ. Имина барои мактаб, барои садиковски, ҳама тарафа. Сезоншон аялакая? Бале, афаҷон. Сезоншон омадай дига бурукое ки кати кастумошон комплект ӯ умуман дар кӯдакон намешавад. Анаи вариантҳоро харид кардани бошед марҳамат. 80 сомони а? Аз кӯдакои 5-6 сола то кӯдакои подростковӣ, яъне то кӯдакои синфи 5-6 размер ҳаст. 4-5 намуд вариантҳои метавонед заказ кунед, метавонем биёед аз наздик дида харидорӣ кунед. Суроға бозори Корвон аз тарафи Чило бозор 9 дарвоза якум қатор будам. Байни 9-10 мешавад дар асл. Байни 9-10 духтаракои хушрӯ. Духтаракои хушрӯ дар ҷои акаи Раббонӣ спортивкои навинка омада, качествоашон ҳам қаззур, нархо сар мешавад. 45 сомон буда ё ҳамаш 45 сомони, ҳам духтария, ҳам бачагӣ. Аз кӯдакои 3-4 сола то кӯдакои 6 сола, 7 солаҳои харобина бошад духтарако водамнӣ мешавад. Чуноне ки гуфтем духтарию бачагӣ. То охири видеоро тамошо кунед. Суроға ҷои акаи Раббонӣ бозори Корвон байни 9-10 дарвоза якум қаторай. Ай тарафи Чило бозор. Расветкош беҳад бисёр иравнед духтарако заргушча аҷоибот хушрӯ. Гарма как алакай сезоншона барои хона ҳам хушрӯай, барои садик ҳам хушрӯай, барои меҳмониравӣ ҳам хушрӯай. Адиночи ки мепурсидем мувофиқи талаби шумо духтаро ба навор гирифтем. Нархам нархи шока духтарако 45 сомон бовар кунед. Духтаракои хушрӯ аз кӯдакои 4 сола то кӯдакои синфи 7-8 анамихели свитеракои хушрӯтон ёфтем. Замокдор, безамок, чанд намуд вариантҳоай. Расветкош беҳад бисёре, ҳамаша нишон наметиҳем. Шумо харидор бошед дар WhatsApp шонаисен ё ин ки биёед аз наздик дида харидорӣ кунед духтаро. Нархам нархи грандиозни 70 сомон бовар мекунед. Начуноне ки гуфтем замокдор, безамок, чанд намудан. Баъд бори гуанжои духтарако чизи шушта истифода мекардаган ягон чи намешавад. Суроға бозори Корвон тарафи Чило бозор дӯстони азиз байни 9-10 дарвоза якум қатор ҷои акаи Раббонӣ. Ина марҳамат када ин полошан духтарон ха хушрӯй. Ман шахсан худам ай чиз харидорӣ кардагим. Качествошам медонам, баъд материалшам хеле вай чи мегӯянд гармгира ки хушрӯй. Алакай хулоса сезоншона духтарако. Даставка дар кор бошад, даставка агар отдельни дигар рангоша дидан хоҳед дар WhatsApp шонаисен отдельни сурат мепартен духтарако. Духтаракои хушрӯ дар ҷои акаи Раббонӣ анаи намуд моделҳои нав жемпирча омада, ҳам барои садик, ҳам барои мактаб беҳад хушрӯ акай. Аз кӯдакои 3-4 сола сар мешавад то синфҳои 2-3 размер ҳастай. Ира бинед духтаро аҷоибот хушрӯ ё беҳад тренд шидагиай. Баъд анаи моделошам ҳастай. Бевай хоҳем, бе мехоҳед аи моделош вибр мекунен. Иёрам ҳамчунин духтаро. Нархошон 80 сомон то кӯдакои синфи 2-3. Мумкин баъзе синфҳои 4-6 вақте ки аз наздик мебинем вақтон мефаҳмем. Даставка дар кор бошад, даставка низ ҳамчунин доранд. Ани вариантҳои школиша духтарако. Садик школи хушрӯай. Ини бежвичашам, коричневичашам хушрӯак будай. 70 сомон. Суроға бозори Корвон тарафи Чило бозор байни 9-10 дарвоза якум қатор. Духтаро инстаграмшона мондам, дар омада обуна шавед. WhatsApp шонда фармоиш ден. Подписчикои азиз, вандамкои хушрӯтон ёфтам, ҳам замокдор, ҳам безамок. Нарха бугу 50 сомон. Нархи шок. Духтаракои хушрӯ размерои хеле ай синфҳои 8-9 сар мешавад. Хай бигем то синфҳои 10-15, яъне то одамои 30-35 солара размер ҳаст. Размерои хеле оверсайзай дӯстони азиз. Качествои бор ҳам қа хушрӯ нархам диден чӣ нархи арзон 50 сомон. Замокдор хоҳем, замокдор мегирем, безамок хоҳем, безамок. Ҳам духтария, ҳам бачагия, ҳам занакия, ҳам мардакия. Хулоса чандам 4 вариант пешниҳод кардем шумода. Ина кас дар кори марҳамат, ҷойравӣ, хунапӯшак, любой чида вариант духтаро. Я бор ман бинам начосдор будиян духтаро. Зимни вариант 50 сомон. Размероя гуфтум, нархоя гуфтум, суроғара мегум бозори Корвон тарафи Чило бозор дӯстони азиз байни 9-10 дарвоза ҷои акаи Раббонӣ якум қатора духтарако. ира бинед духтаро бо ҷеда рангош бисёр ғайра и бо рангои дигараш ҳаста духтаро ҳамашамо нишон надодем. Баъде ки ай наздик дидан хоҳем, баъд меоем мебинен ай чӣ меган рангоша мебинен ё ки заказ кунед дар WhatsApp шонаисен отдельни сурат мепартоя. Витировкои новинка дар ҷои акаи Раббонӣ дӯстони азиз бо нархи аксионӣ
80 гуфта 70 70 сомон. 70 сомон бовар мекунем аз кӯдакои 7 сола то 14 сола. то кӯдакои подростковиро духтаро бороро акция кардиян успед кунем дига моделошам ҳозир нишон метиҳан барои мактабам варианте барои садикам хулоса барои ҳама чи варианте бовар кунем качествои борошон беҳад хушрӯй нарха диде чихе нархи арзон 70 сомон бовар мекунем уже да забонам намепеча ки витировка 70 сомон суруға бозори корвон тарафи чило бозор байни 9-10 дарвоза якум қатор ҷои акаи рабонияй инстаграмшона мемонам даромада обуна шавед ҳар рӯз бори нав доранд духтаро пешниҳодтон мекунам мебинед духтарако бо закасам кунед доставка ҳам доранд духтарако бибинед качествои бошам беҳад хушрӯ бо ғараи расветкош ҳастна ватсапшон данайсен аҷери суратне партия духтаро духтаракои хушрӯ бозам шок 50 сомон анами дуйкачо размерои сар мешавад аз кӯдакои 2-3 сола то кӯдакои 5-6 сола размер ҳастай ҳама буракошон хушрӯ духтаро барои садика ҳамчуноне ки гуфтем хушрӯ барои ҷойравӣ барои хона вариантай ҳам духтарӣ ҳастай духтаро ҳам бачагӣ нарх наворам беҳад арзон мултиашки дуйкачо духтаракоиро бинед аҷоибот хушрӯ ҷои акаи рабонӣ даромад байни даромадгоҳи 9-10 якум қаторай духтаро доставка хоҳед доставкатон мекунад аз наздик дидан хоҳед суроғара ба пурагӣ фаҳмондагим марҳамат када биен духтаро ира бинед вариант беҳад бисёре можда гонташ нишон надода монда бошад бо дар ватсапшон нависен аҷелин сурат непартоян ё ин ки миен аз наздик мебинен ҷудо мекунен мегирен ё вариантҳои зуруша духтарони хеле шута истифода мекардаги чизан 50 сомон ҳам духтарӣ ҳам бачагӣ нархошам фаҳмондам духтаро размероам то кӯдакои 5-6 сола гуфтема ина бодиден дигар моделош дар качкаи духтаро тамом дӯстони азиз анаи вандамкоам наличи ҳастай качествои зури бад нархо 50 сомон гуфтена аз кӯдакои 3-4 сола то кӯдакои синфи 5-6 ҳастая 5-6 сола то синфи 5-6 то кӯдакои подросткови размер дорам вандамка варианти хушрӯи бад 50 сомон боз як дунё ранги дига дорад дар ватсап шунависен аҷелин шумо дар сурат мепартоян ё ин ки бен аз наздик дида харидорӣ кунен ё ин ки дар ватсапшон фармоиш ден инстаграмшон мондам даромада обуна шавед салом алейкум дӯстони азиз рӯзи ҳамагитон ба хайр бошад ҷои акаи рабониро мепурсин аи тараф биён 10 дарвоза якум қатор мешад дӯстони азиз аи тараф биён 9 дарвоза якум қатор ҷошон ҷои усон аст ай 10 чап меша ай рост мешавад правильно суроға беҳад осон духтар кунем якум қатор нигоҳ ки якум сектор дуромада нигоҳ мекунем мехе байни нораҳи байне духтарако беҳад виброи калон доранд нархошонам нархҳои арзонай качествои борошонам хушрӯай доставкаам доранд 50 сомошона бисёр мепурсиден надоштаан тамом карден аллакай боз овардан баъд аҷа брижо дорам 50 сум 60 сум бачагӣ барои хона ё ай чанд суми 50 сум 60 сум гуфтед 50 сум 60 сум иҷа вариантҳо беҳад бисёр ай иёра миёен аз наздик дида харидорӣ мекунен набиден духтаро иё начос доранд и вариантош беначос ай хулоса ҳамаи борое аст ки заказ кунем барои кӯдако ё ин ки биёен аз наздик дида харидорӣ кунен ҳамаш сезони ай курткаҳои безрукавкагӣ кожинкача дуойка тройка одиночки ҳамаш духтарако борои шок санаам бовар кунен марҳамат рақамҳоро дар рӯи экран мондам маълумоти бештарро низ аз худи фурӯшанда мегиред